ассалому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Сити. подписчикони азиз, ирӯз як сар ғинаҷини биғиза чорнапёсро баҳри шумо навор мекунем. хушу тамошо кунед, аҳамият бите, мола тамошо кунед, ҳамаи маълумотҳои мол. баъдан занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. собиқ ном Қуронтепа, рақамҳои телефон бошад 917 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp имо ҳаст. телефон дастӣ 24 соата кор мекунад. подписчикони азиз, ҳамин мол якми март бордор кардагиай, бо духтар проверка кардагиай, узӣ кардагиай, мақсад биғизиш гарантӣ дорад. бародарони азиз, мола хуш аҳамият бите, стойкаи мола чӣ хел стойкаи беҳтарин дорад. аввалаш парвардигор дар ҳамин мол ягон камбудӣ дида намешавад. масъалаи хурданаш, аҳлиш, синаш беҳад синаи хуб дорад. аҳлиш, хурданаш, биғизиш ҳамаш кафола дода мешавад. бародарони азиз, бо асиго ба хотире ки ай пеши моло боло овардем навор кардан, ба ҳам хотири бобо кайса бениҳоят аҳлаш синаи хуб дорад. чочпари ғавси сабсафеди хушрӯ дорад. бародарони азиз, беҳади беҳад беҳтарин мол арзанда ҳай. одами молшинос худаш мешиносад. подписчикони азиз, хушту тамошо кунед. 4 кунҷа молай мола халтаи синаи хубам дорад. иншоалло ки ин молои беширам намемонанд, мақсад наслҳои хубам метиҳанд. такроран шумо мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қуронтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар рақамҳо WhatsApp имо ҳаст. телефон дастӣ 24 соата кор мекунад. любой соата метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар, бародарони азиз, қарибе, метавонед ки биёед дар хона айпешӣ бибинед, баъдан харидорӣ кунед. бародарони азиз, лайкотонро бизанед. касоне ки дар канали Бохтар, дар ин канали мо ирӯз меҳмонанд, подписатсия кунед, навора дастгирӣ кунед. иншоалло ки наворҳои хубу ҷолиб айпеш бо мешаванд оянда. фикр ақидотон дар комментария бинависед. нархи молам, нархи дастрас, масъалаи алиша нишон метем. мегзанем ба масъалаи нархи мол. подписчикони азиз, чочпари мола бинед чӣ хел бениҳоят молак моли аҳла, ягон камбудӣ надорад. иншоалло 4 та чоча меқапӣ, ягон синара меқапӣ. синаи сабсафеди хушрӯ дорад. чӣ хел хушрӯ сина дорад. иншоалло ки дар мол ягон камбудӣ дида намешавад. ногуфта намонад бародарони азиз ки мол ягон тазоидагӣ нест, худаш гусала айёрӣ намегзарем. қафои мол халтаи синаашам тамошо кунед. подписчикони азиз, чӣ хел халтаи синаи хуби ба дорад. иншоалло ки ин молои ширианд, баъд наслҳои хуба метиҳанд. ягон та зоидагӣ нест. бародарони азиз, халтаи синаро бибинед, мола чӣ хел халтаи синаи хуб дорад. шуҷаъ, иншоалло ки синаи хуби ба дорад. нофшам ҳаст. подписчикони азиз, нофи мола бибинед чӣ хел нофш калон кашолайтай пош. як гап мезанам бародарони азиз, касе ки ба мол таҷриба дорад ҳамон медонад. касе ки намефаҳмад бо мегӯяд ки войма кардӣ. ҳамин мол дар таи фукуш холи шведиш ҳаст. мол чалиша бародарони азиз, барое ки худам швед дорам, моли шведиро дар биқа чорнапёс бордор кардагием. биқача зоида дар таи фукуш хол дорад. говам худаш хол дорад. холи шведӣ дорад. дар таи фукуш гусала зоидааст. ай биқа чорнапёс бордор кардагием. дар таи фукуш ҳамо гусаларам холаш ҳаст. дар дигар гусалаошо набуд. не ки анами молам ҳозиран. аввалаш парваргор дурӯғ гуфтан торики не. соҳибаш бародар гуфт ки акаҷон ҳамин молам мо дар биқаи шведӣ бордор кардагем. шояд ягон насли ҳамин мол чорнапёсрам ки бошад дар биқои шведӣ шояд бордор кардаги бидай модари ҳамин мол. ба ҳам хотири холи ҳамин шведишам ҳастай. иншоалло ки гибритай беҳад мол базеби да базеба, аҳли да аҳла, хурданашам ба дараҷаи олиша. бародарони азиз, биғизиш кафола дода мешавад. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. мегзарем ба масъалаи нархи мол ки нархи моли мо боша бародарони азиз 17000 сомонӣ муомила дорад. доставка дорад. фақат успед кунед, занг бизанед, харидорӣ кунед. дар охир навор мегӯям ки ҳамаи бародари ғарибу мусофири моро худованд баракати ризқи рӯзишона зиёда гардонад, мушкили коршона осон гардонад, омадани дидори падар, модар, зану фарзандошонам насиб гардонад. бародароне ки дар ватананд, инҳорам худованд барои кор, кушоишкор, сарбаландии охират дунёро худованд насиби рӯзӣ гардонад. худованд ризқи моро ай хазинаи ғайбаш, ай ризқи ҳалол ато кунад. бародарони азиз, то наворҳои оянда, худоҳофиз.